дар шаҳри Душанбе барои муҳайё сохтани шароити зарурӣ, таъмини зиндагии шоиста, ба тарбияи дурусту донишомӯзӣ фаро гирифтани кӯдакон пайваста тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Дар ин баробар дар муассисаҳои томактабии ҳудуди пойтахт мутахассисони ботаҷриба ба таълиму тарбияи кӯдакон аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. Бо мақсади ғанӣ гардонидани таҷрибаи мураббиёни ҷавон ва дар доираи рӯзи омӯзгор дар ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 72 ноҳияи Фирдавсӣ чорабинӣ баргузор гардид. Дар чорабинии мазкур намояндагони сарраёсати маорифи пойтахт, масъулини шуъбаи маорифи ноҳияи Фирдавсӣ, роҳбарияту мураббиёни кӯдакистони рақами 72 ва дигар мураббиёни ҷавони кӯдакистонҳои ҳудуди ноҳияи Фирдавсӣ иштирок доштанд. мақсад аз баргузории ин чорабинӣ тарғиб намудани таҷрибаи пешқадам ва кӯмак расонидан ба мураббиёни ҷавон буд. Ман фикр мекунам, ки ин як чорабинӣ хеле ҳам муфид буд, ки ҳам ба мураббиёни ҷавон як кӯмаки методӣ аст ва ҳам ба мураббиёне ки собиқадор ҳастанд, яъне барои онҳо низ як табодули таҷрибаи ҳамдигар аст. Имрӯз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сатҳи таълиму тарбияи томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон хеле рушд ёфта истодааст. Дар муассисаи мо низ айни замон ҳамаи кадрҳое, ки дар инҷо фаъолият менамоянд, дорои маълумоти олӣ ҳастанд ва ҳамаи мураббиё кӯшиш менамоянд, ки дар таълиму тарбияи кӯдакон фориғболӣ накунанд ва ҳамаи роҳу усулҳои наву замонавиро истифода баранд. бо гурӯҳи миёнаки кӯдакони аз синни 4 то 5 соларо дар бар мегирад, мураббӣ Малика Саидова машғулият гузаронид. Дар машғулият тасаввури ташаккули фазоӣ гузаронида шуд. маълум шуд, ки кӯдакон аз имкониятҳои фароҳамшуда дуруст истифода бурда, қобилияти зеҳнӣ ва одобу ахлоқи онҳо хуб ташаккул меёбад. хурсандибахш аст, ки дар шаҳри Душанбе ҷиҳати муҳайё сохтани шароити зарурии таълиму тарбияи кӯдакон ҳамасола корҳои зиёде амалӣ карда мешаванд. дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва татбиқи барномаву стратегияҳои соҳавӣ дар муассисаҳои томактабиву мактабии пойтахт мунтазам чорабиниву тадбирҳои омӯзишӣ ташкилу роҳандозӣ карда мешавад. дар ин ҷо мураббиёҳои таҷрибаашон кам иштирок намуданд ва ман аз рӯи таҷрибаи кории худам машғулият гузаштам. Ман ба мураббиёҳои ҷавон тавсия медиҳам, ки касби худро дӯст доранд, ба кӯдакони наврасон таълиму тарбияи хуб диҳанд, онҳоро дар рӯҳияи ватандорӣ, ифтихори ватандӯстӣ, инсондӯстӣ таълиму тарбия диҳанд. Малика соли шашум аст, ки дар ин ширхоргоҳ кӯдакистон кӯдаконро тарбия менамояд ва пайваста ба мураббиёни ҷавон малакаи худро меомӯзонад. ӯ дорои таҷрибаи бой буда ба дастовардҳои зиёде низ ноил гардидааст. машғулшавии кӯдакон ба бозӣ, ки шуғли дӯстдоштаву доимияшон мебошад, якчанд паҳлӯ дорад ва он ба рушди ҷисмониву зеҳнии онҳо кӯмак мекунад. мураббияи кӯдакистон бо кӯдакон машғулиятҳои гуногунро гузаронид, ки кӯдакон фаъолнокии худро нишон доданд. дар толори мусиқӣ кӯдакон суруду таронаҳо хонда, рақсу бозиҳои гуногунро пешниҳод карданд. ҳамчунин асбобҳои мусиқӣ муаррифӣ гардида, чистонёбӣ миёни кӯдакон роҳандозӣ шуд. тавре масъулин мегӯянд, ин гуна машғулиятҳо ҷаҳонбинии кӯдаконро бою ғанӣ мегардонад. кӯдакони ин даргоҳ тавонистанд бо шеъру сурудхонӣ ва рақсҳои дилнишин хотири аҳли нишастро шод намоянд. бояд гуфт, ки ташкили чунин чорабиниҳои омӯзишӣ барои тақвияти маҳорати кӯдакон ва табодули таҷрибаву омӯзонидани мураббиёни ҷавон заминаи мусоид мегузорад.